салом дӯстон, дар Англия шаби гузашта се бозӣ баргузор шуданд ки рақобатҳои муҳим маҳсуб мешуданд. Пеш аз ҳама натиҷаи ин бозиҳо бар рӯйхати Лигаи Чемпионот таъсиргузор буд. Дар як рақобат Саутгемптон дар майдони худ аз Борнмут бо ҳисоби минималӣ шикаст хӯрд. Дидори диққатҷалбкунанда ин бозии дастаҳои Тоттенхем ва Манчестер Юнайтед буд. Чун ҳар вақта ҳамин ки шаб бозӣ шуд, дарҳол мо онро шаҳр дода баъдан ба хабарҳои муҳим мегузарем. Аз шумо фақат як лайк ва подписатсия ба канал хоҳиши мост. Дигар метавонед роҳат тамошо кунед. Дӯстон, дар пеш рӯзҳои истироҳат аст. Ин маънои онро дорад ки тоб рақобатҳо мегузаранд ва мо хотиррасон мекунем ки барои ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо аз ширкати 1x истифода баред. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо барои он нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди серноки мо MG0777 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Аммо бародарон донед ки он ҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамавақта нест. Бозӣ кунед, вале одат накунед. Дар рақобати марказӣ миёни Манчестер Юнайтед ва Тоттенхем бозӣ барои шогирдони Тен Хаг хеле хуб оғоз ёфт. Дар қисми аввал онҳо 2 гол зада чунон менамуд ки ин бозӣ барояшон ягон мушкилӣ намеорад. Ва аммо лондониҳо баъд аз бохти шармандавор аз Ньюкасл ҳаққу ҳуқуқ надоштанд то бе нишон додани характер дар як бозии дигар мағлуб шаванд. Дар ниҳоят бозингарони Тоттенхем камбек карда бозиро бо натиҷаи мусовӣ ба анҷом расонданд. 120 дақиқаи бозӣ бар муқобили Брайтон таъсири худро ба ҳолати физикии бозингарони МЮ расон. Пас аз ин бозӣ сармураббии дастаи МЮ чунин гуфт: пеш аз бозӣ ман фикр мекардам ки мусовӣ натиҷаи хуб хоҳад буд, вале пас аз тамошои бозӣ ман аз ҳисоби он нигарон ҳастам. Мо метавонистем дар қисми дуввум як голи дигарро ҳам бизанем. баъзе бачаҳо ба хулосае омаданд ки дар ин бозӣ 90% кӯшиши кифоя хоҳад буд, аммо ба мо танҳо 100% талош лозим буд. Дастаи Ньюкасл дар байни клубҳои дигари Англия ки айни замон дар топ 4 қарор доранд бегона ба назар мерасад. Ва аммо ин танҳо аз ҷиҳати номи даста аст, аз ҷиҳати бозии онҳо арзандаи мавқеи худанд. Солҳои охир мо ин тимро дар чунин мавқеҳои баланд надида будем ва ҳамеша чашм одат кардааст ки то дастаро дар миёнаи ҷадвал бинад. Вале айни замон Ньюкасл ба дарвозаи рақибони худ аз 3 гол кам намезанад. Тоттенхемро чунон ҷазо доданд ки ягон ҷои соқу саломаташ намонд. Дар даври сипаршуда ки даври 33-ум буд, шогирдони Эди Хау ба шаҳри Ливерпул сафар карда дар рақобат бо дастаи Эвертон натиҷаи дилхоҳро ба даст оварданд. Бар ивази бозии зебо футболбозони Ньюкасл 4 гол ба дарвозаи ливерпулиҳо равон карда аз дарвозаи худ танҳо як маротиба тӯбро гирифтанд. Барои мавқеи дастаи Ньюкасл дар ҷадвали мусобиқа ин бозӣ муҳимияти калон дошт. Онҳо дар зинаи сеюм мавқеашонро боз мустаҳкам карданд. Топ 4 Лигаи Чемпионӣ дар Англия айни замон чунин аст: Манчестер Сити, Ньюкасл ва МЮ, Тоттенхем, Астон Вилла ва каму беш Ливерпул кӯшиши баромадан ба топ 4 мекунанд. Фарқият байни дастаи зинаи 4 ва 5 айни замон 6 холро ташкил медиҳад. Се дастаи охирини ҷадвал инҳоянд: Лестер Сити, Эвертон, Саутгемптон, Ноттингем, Лидс, Вестхэм ва Борнмут ҳам дар минтақаи хатарнок ҳастанд. Дар поёни ҷадвал дастаҳо ба ҳамдигар хеле наздик қарор доранд ва то ҳол маълум нест ки кадоме аз клубҳои Англия рӯйхати Премер-лигаи Англияро аз даст медиҳанд. Каземиро дар дастаи Манчестер Юнайтед мавқеи худро якбора пайдо кард. Ӯ тобистони соли гузашта аз Реал Мадрид ба шаҳри Манчестер омад ва дар ин ҷо тавонист ба нафари худӣ табдил ёбад. Сармураббии даста Эрик Тен Хаг аз бозии ӯ розӣ аст ва футболбози бразилиро яке аз чеҳраҳои меҳварии дастаи худ мебинад. МЮ аз Каземиро розӣ аст, Каземиро ҳам аз МЮ розӣ мебошад. Яъне ягон омиле нест ки метавонад онҳоро аз ҳам ҷудо кунад. Новобаста аз ин, дастаҳои дигар кӯшиши харид кардани нимҳиматгари бразилиро мекунанд. Яке аз чунин дастаҳо Бавария ба ҳисоб меравад. Мюнхениҳо ният карданд ки тобистони соли ҷорӣ барои харид кардани Каземиро аз хазинаи худ миллионҳо ҷудо кунанд. Бавария ҳатто омодааст ки барои ҷалби ӯ рекорди трансферии худро тағйир диҳад. Дар ҳамин ҳол аз эҳтимол хеле дур менамояд ки МЮ барои фурӯши ин футболбоз розӣ бошад. Реал пеш аз он ки ин футболбозро ҷавоб диҳад, аввал бозингари дигарро дар мавқеи ӯ бо нархи 80 миллион харид. МЮ дар ин мавқеъ мақсади харидҳои бузургро надорад. Аммо фаромӯш набояд кард ки тобистони соли гузашта ҳеҷ кас ба рафтани Каземиро аз Реал Мадрид бовар надошт. Аммо трансфери ӯ амалӣ шуд. Аз ин лиҳоз бо боварӣ гуфтани он ки Каземиро аз МЮ ба ягон ҷо намеравад метавонад нодуруст бошад.
қаблан дар расонаҳои варзишии кишвари Испания чунин хабар баромад, ки гӯё роҳбари дастаи Ал-Наср чунин гуфта бошад: моро дар умрам 2 маротиба фиреб карданд. Бори аввал вақте ки ман 3 кабобро фармоиш додам ва ба ман 2 сих оварданд, ва бори дуввум ҳангоме ки Роналдоро ба ман фурӯхтанд. Дар дастаи Ал-Наср ин гуфтаҳоро шарҳ дода қайд карданд, ки роҳбари даста Ал-Муаммар вақтҳои охир умуман мусоҳиба надодааст. Ин хабар дурӯғ ва бофтаин бошад. Бо эҳтимоли зиёд кадоме дар интернет ин гапро ҳазломез гуфта бошад, вале расонаҳои испанӣ онро ҷиддӣ қабул карда ба хабари калон табдил доданд. Расонаҳои хабарии кишвари Испания бо такя ба хабари пойгоҳи Arab News 50 ин хабарро бароварданд, ва аммо гуфта мешавад, ки чунин расонаи хабарӣ на дар Арабистони Саудӣ ва на дар дигар мамлакатҳои арабӣ вуҷуд надорад. Хулас, ин гап бофта будааст ва роҳбари Ал-Наср чунин суханҳоро нисбати Роналдо нагуфт. Гуфта бошад ё ин ки не, таъсири Криштиану ба ӯ ҳам расид. Пас аз он ки дастаи Ал-Наср аз идомаи роҳи мубориза дар ҷоми Арабистони Саудӣ бенасиб шуд, ӯ ба истеъфо дод. Ин роҳбар аризаи худро ба Вазорати варзишии Арабистони Саудӣ равон кардааст ва дар муддати 2 рӯз бояд аризааш қабул шавад. Ал-Муаммар ба чунин қарор дар натиҷаи фишори мухлисон омад. Даста дар 2 бозии охир, ки ҳар ду муҳимтарин ба ҳисоб мерафтанд, шикаст хӯрд. Баъд аз қабул шудани аризаи истеъфои Ал-Муаммир, шӯрои директорони даста барҳам зада мешавад. Ана инро эффекти Роналдо мегӯям. чунин сатҳ Криштиану аввалин маротиба баромад. Зейниддин Зидан бори сеюм сармураббии дастаи Реал Мадрид мешавад. Тибқи маълумотои охир, Зидан ва Реал Мадрид гуфтушинидҳоро дар ин самт аллакай оғоз карданд. Ин навбат ҳам Зидан мехоҳад ҳамаи корҳои вобаста ба ҳайат ва майдони футболро худаш бе таъсири дигарон ҳаллу фасл намояд. Сармураббии кунунии Реал Мадрид Карло Анчелоти аллакай ба синни расидааст, ки кор дар мунтахаб барояш хеле қулай хоҳад буд. Гуфта мешавад, ки ин мутахассиси итолиёвӣ сармураббии нави мунтахаби Бразилия мешавад. Шояд бо Папа Карло бразилиҳо тавонанд дар ниҳояти кор қаҳрамонии ҷаҳонро бо насли нав аз худ кунанд. Барои ҳарду ин қадам ба пеш хоҳад буд. Ҳам Зидан ҷои кори дӯстдоштаи худро мегирад ва ҳам Анчелоти корро дар мунтахаби Бразилия оғоз мекунад. Реал ягона дастае нест, ки Зидан бо он гуфтушунӣ дорад. Дар баробари ин тибқи хабарҳои Ювентус ҳам дар ин масъала хеле фаъол мебошад. Туриньо ҳам мехоҳанд пас аз мавсими ҷорӣ ба Макс Алегри хайрухуш гуфта собиқ бозингари худро ба симати сармураббӣ гузоранд. Интихоб дар дасти худи Зидан аст. Баъзеҳо ҳатто мегӯянд, ки аз Реал дида Зидан метавонад ба Ювентус хоҳиши бештари рафтан пайдо кунад. Чанд ваъда хилофии Перес метавонад дар пеши Зейниддин дар роҳи рафтан ба Мадрид сад монанд. ба ҳамин тамом бори дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.